хуруҷи бемории коронавирус саросари ҷаҳонро фаро гирифтааст. Ин аст ки ба роҳ мондани рақобатҳои варзишӣ аз аҳамият дур монданд, зеро айни замон масъалаи аввалин дараҷа барои ҳама наҷот додани ҷони инсоният ба шумор меравад. намояндагони футболи ҷаҳонӣ низ тасмим гирифтанд ҳамаҷониба ба духтурон кӯмак кунанд. варзишгоҳи машҳури Маракана, ки дар соли 2014 мизбони даври ниҳоии чемпионати ҷаҳон 2014 буд, ба беморхонаи муваққатӣ барои гирифторони бемории коронавирус табдил дода шуд. дар Бразилия ҳамчунин якчанд дастаҳо аз қабили Коринтианс, Ботафого, Сантос ва Сан-Паулу майдонҳои худро дар ихтиёри духтурон гузоштанд. дар Испания низ шумораи сироятёфтагони беморӣ рӯз то рӯз зиёд шудааст. бошгоҳи Реал Мадрид низ барои наҷоти беморон на танҳо аз ҷиҳати молиявӣ ёрӣ расонида истодааст, балки варзишгоҳи худро низ барои анбори таҷҳизоти духтурон пешниҳод кардааст. дар ин радиф Манчестер Сити низ қафо намонд. шаҳриҳо бо хадамоти тандурустии кишвар барои истифодаи варзишгоҳи Иттиҳод шартнома бастанд. гуфта мешавад, ки дар ин ҷо курсҳои омӯзишии тиббӣ барои он афроде ки бо гирифторони бемории коронавирус кор мекунанд роҳандозӣ мегардад. ҳамчунин дастаҳои Уотфорд, Порту ва Спортинг низ варзишгоҳҳои худро ба духтурон супориданд. чӣ хеле ки маълум гардид, ҷаҳони футбол кӯшиш дорад то ҳамаҷониба барои нест кардани ин беморӣ ёрии худро расонад. яке маблағ ҷудо мекунад, дигаре таҷҳизот мехарад, севумин ба беморон хӯрок тақсим мекунад. умедворем, ки ҳамаи ин заҳматҳо самари худро медиҳаду инсоният бар ин вирус ғалаба мекунад.